Миллионер. Уста, уста, уста. Вазмина мехоҳам. Съёмка Ака съёмка намекунам вообще. Мара съёмка кадаста. Ака мумкин нест вообще дар Ашанда сурат гирифтам. Камера шахсии май. Ман Ашана съёмка накардаистам. Пелешкаш. Қонун то набиёрен, гап мезанам кайтон. Бихон, ака. Нон мехарам. Айн, ака. Эй, ака. Акай, ҷам ҷам. Преска, преска. Ассалому алейкум, бачако, чо карден? Соз, тенч, хуб, ҳама каса ништяк. Канали Чахчах гап чавда хуш омаден. Подписчикои нав, шуморам хуш омаден. Имрӯз як формати нав кати шумора хуш омаден мегӯм канали худамда. В общем, тангои Ҷумҳурии Тоҷикистон кати мерем, айфон мехарем. Майли, якбора муомилаи продавецора мефаҳмем, ку тангара қабул мекунанд ё ки на. Рафтем. Ҳазор раҳмат, ака, обслуживаниятонда гапаш нест. Аз ҳама такси беҳтарини Ҷумҳурии Тоҷикистон Рахш такси. Марҳамат, 33 33 занг занем. Отношенияи водителё на высшем уровне боше. Рафтем. Вау, мо бачаҳои умнем, чизи вазмина бардошта намегардем. Акая, хизмат намекунем? Ҳамира бардорем, монем. Ҳамира бардорем, пулай, ака. Ҳамира бардорем, монем. Як, ду. Ҳазор раҳмат, ака. Худа да лайк. Короче, рости гап, я намуди бефара шидем, целый день гаштем, танга кати телефон хариданем, наметиҳанд ма. Наме, просто мегам, мо тангаи шуморо принимать намекунем. Ҳамин хотир ози ҷои официально омадем. Ашан, ку мебинем дар иҷа чӣ мешава. Рафтем. Вазмина мехоҳам. Намеравой, чашо ба. Ассалом. Ҷои телефон фурӯшо куҷо ба? Куҷо ба? Уста бирем. Ҳа? Мо худ моро ака гирифтесем съёмка. Мо худ моро ака гирифтесем, худ моро ашана не, худ моро ина. Ҳамун қаҷо. Май кофта кофта омадем. Ака. Ака. Ака, телефон мехарӣ, Ака, дар сати хати меомада баша телефон харӣ. А, телефон хари омадем, ака. Ака, Биги съёмка ки? Накуш. Мумкин бигӣ, брашка бигира, бигира мумкин. Ма ака нест. клиентум. Биги съёмка ки? Съёмка Ака ки? съёмка намекунам вообще. Мара съёмка кадаста. Ака мумкин нест вообще дар Ашанда сурат гирифтам. Мумкин нест, всё ҷода. Ҳава краска хаҷи чӣ проблема дорӣ? Мо телефон хариданем, ака. Чикор карда? Фарқиш чия? Телефон мехарӣ? Ака, мо ягон гӯҳ наовардем ку. Вол ту бигӣ сатил та бигӣ телефон мехарӣ. О, телефон харидани. Чӣ телефон мехарӣ? Бигӣ мара яка мара съёмка кардаиста. Нарасен камера на. Камера шахсии май. Ман ашана съёмка накардаистам. Телешкаш. Қонун то набиёрен гап мезанам кайтон. Номи ман Рустам. Мешносим. Очень приятно. Марам тра дидагим, короче, ҳамин ҷо случайно раз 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 гаштем, омадем, тра дидем. Фаҳмидӣ? Ман брат арӯс дорум, фаҳмидӣ? День рождения дорам. Мурдагим барош, фаҳмидӣ? Ғамзадаем, короче. О, танга кати телефон хариданем. 8 iPhone 8 дар кора. Э, ту братан съёмка кардасти мара? О. Э, брат, съёмка накун. Брат, и ира и ма арӯс на подарка мекунам, аведа бояд нишон кунем ки фаҳмидӣ, что ма тура нам хеле меҳнат кардам, омадам чӣ кардам. Танга дорем, ти хит кардаси, танга дорем. Барои чӣ ма барои чӣ ма тура гуфтаистам? Барои ки мо айсара мегардем, тангара мемонам, не меган. Ту мора мега издеваться кайси суса. Ҳай мо танга дорем. Фарқ чи суми Ҷумҳурии Тоҷикистон. Ҳоз бо наги ки кати мо ҷанг кунем. Съёмка накун, братан, чо мекунӣ там съёмкара? Э, Хай братан, хуб тема на. Чӣ чира мефаҳмам? Танга мегирӣ? Мегирем, мегирем, братан. Тамом. Чанд сумай? Барои чи арӯса. Барои хеле ҳисобиш мекунӣ, да? Ҳисобиш. Барои чиз мора калькулятор бисёр фоида мерасонад. Ту худ братан блогерӣ, Ман блогерам, о брат. Ман тура метавонам та 6900 сомон. Мешава? 6900 сомон. Фаҳмидӣ? Ин на панава ягон хе бею мею неста? Братан, год гарантия ҳамин ай компания Apple годовой гарантия дорад. Мора намешноси, оли мо чӣ хеле качество. Брат, ман бигӣ ҳуи ки ҳисобиш кун. Тангай, на ака? Тангай, о. Ба худо? О. Ту дони худо. О. Э, бача, чӣ хел мешавад ка танга мегирем шав? Ка просто хин мешавад ки. Танга мегирем рамзия. Ира бури ҳамаш танга. Ма брат. Чанд дирама иҷа ака? Фарқиш чист? Братан, баъд ту фикри мора намекунӣ. Ҳамин ха танга дори, да уҷа чия да уҷа? Бо дорум, брат. Ту ҳамаша биёр охи ба мо ҳисоб кунем. Бигӣ аташа ҳисоб. Биё апаш. Биё рӯтона намепӯшем апам. Ман наишавӣ ку. Уста, уста, уста. Э бача, тури тангаси ку? Оста ки нарезамаш. Остай бача, анам хео. Просто қадри пулам фаҳмидан дар кура. Ите чанд сума? Бес, озита аралаш накун, аралаш накун. Биё инамиро ҳисоб кун. Фаҳмидӣ? Инамиро ҳисоб кун. Ирам се сума, О, ира ози аралаш кунӣ, баъд чӣ мешавад? Хайрият, брат, ҳадяқат се сума. Ман се сумора ҳисоб кун. Главное, ту мара наибад накун, ягон таша дар кисат надоз, чтобы яке кам буроя. Мо хеле корро намекунем ака. Чтобы яке кам буроя ба Мо аю одамое нестем ки касеро наибад кунем. Ака, ака манам шӯхӣ карда гуфтестам, ман медонам ки ту намекунӣ. Ҳисобиш кун, брат. Пул надошти, братан? Брат. Номи чия гуфтӣ, брат? Братан, номи ман Шерхан ном дорам. Шерхан. Ман, короче, чанд сол дар Турция зиндагӣ кардагим. Медонам, тура дидагим. Ман вақте магазини турецкий медаромадам, фаҳмидӣ, уҷа хеле чой, пой, там кофе, пофи мондагӣ, ягон сладость мондагӣ, фаҳмидӣ? Ҳамин хотир хеле агар бо барои клиентотон чӣ кунӣ ку, вообще зур мешавад. Дорем, братан. Як кофе ку, дидӣ надорӣ. Ту намедонисти, братан. Боз як кофе кофе организатор. Серьёзно мегӣ? Конечно, братан, аба. Биё, биё, съёмкаш ку, мега кофе. Мега кофе съёмка. Агар агар ҳози кофе биёя ку, ҷожда номи мага номи чӣ шав? Пока наги, пока наги, братан, реклама мешава, наги пока. Ҳози фақат то что из сума гирифтеста қабул кардаста. Кофе, обед, мабед, ису аба ча тембо. Не, обед ака. Ами билогота дидестан, бисёр наз, да. Мара мешносе? Гарени знаменитему. Сазем Тура бача. Братан, баъди ним сол Телефон харидестем. ҷа ҳисоб кардем, короче, 500 сум рума. Майра, ҳоли уй ка наметонам, пока. Не, братан, ози аввал ҳисоб кунем Давай. чанд сума. 500 сум шиди ҷа. Ҳамара дар инҷа ҷамъ кардӣ, оли чӣ мега оли? Медонам худаш чӣ бигам. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ямаш бигирама, я? Да якумаш 200-та буд примерно, да иш 200-та. Так но пешангинаш дидам буд 200-та дига. Кофе ку? Кофе ку? Кофе Рамзия биёр. Э, братан, як хизмат кардем, боло як кофе намебиёрӣ? Кофе. Чӣ кӯма кофе биёр. А, шерина. Съёмка, ки съёмка сум дод, мо да барои кофе. Биёр ша. О, дута братан биёр. Бизанан шероина. Тагора би неста унҷа танга. Ана ура биёр, братан. Ҳар як и танго, братан, ту бихча доранда, тангаи гуфта партоем гунаҳгор мешавем. И Ман ки ая тараф кайф кардистам барои обслуживание. Номи чӣ буд? Шерхан. Барои Шерхан, барои обслуживание кайф кардистам. Бо мада неудобно шудеста ки шумо то чанд кор мекунед? Мо, братан, то соати 10 кор То мекунем. да, бо неудобно шудеста ки ҳам ғамуш додем. Не ки ози кофиш биёя ба номи магазин. Инстаграм дорӣ, брат? Дорем, братан. Ман ту да подписаться мекунам. Да нестай, братан. И чихеле, братан? И қати Ошибка кардӣ? Ошибка кардӣ? Ошибка кардӣ? Охи, би айсар ҳисобиш кунем, охи. Чихели бача. Биёй намира, ман айтани ту мешидам ку, ман айтани ту мешидам. Шери нари кардӣ, намира ҳамаро гирифтести ку, фаҳмидӣ? Намхе биги чандта буд як Ҳами тарафта? туғре ҳамаш. Ҳамаш туғри ҳамаш айбанг, ҳисоб кардем. айбанг гирифтан. Куня ина нигоҳ кун. Ина. Ина ҳисоб шаби. Сата шаш пакети хелия. Ин рози Ина. 6500 сумта уже гирифтем мо. Ина Ина ҷа ду халта дига, ина 20 дирҳамош мондагия. И 20 дирҳама неста. Сум дори, суми зинда бо ягон Сум надорам, Не, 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 не. Хай, ма туда шишаву чихолша подарка метам, мешава? Подарка мали як иҷа зиёд боша чӣ? Зиёд боша, ма тра занг мезанам, мегӯм зиёд. Не, не, хел намешава, братан. Номеро табумо. Ира ҳисоб ки, ина ира ҳисоб ки, фаҳмидӣ? Ҳисоб, ира ҳисоб ки. Хай, О, бе. об, не, не, хеле не, об шина, мисол шаш шаш пачка. Фаҳмидӣ? Ҳисоб ки ина якати. Тамом, фаҳмидӣ? Ама шаш пачка. Ҳа. Кофе ку? Овардестам, братан, ҳозир мебиёрам. Короче, мара ҳамин танго ҳамаша мегирам. Короче, братан, баъд мо ти гав мезанем. О, И айма Иран. о, Чанд сума ясмай дай ҷан? я ясмай ҳозир. Хеле се А, пачка ки ман шо гирифтам. шавем. Че? Майра биги ака, дута кофе. Ҳазор раҳмат. Анаки, анаки. Ку номи магазинат? Ина поён дар ҳама. Номи магазинаш. Номи магазин. Барои ки Ту ман аз дачи метӣ? О, братан, ози да Номаш че? Моби просто. Моби шоп. Моби шоп. Ашан. Чандум этажа? Первый этаж. Первый этаж. Братан, ту мада сум додӣ ё ки надодӣ? Барои реклама сум додӣ ё ки надодӣ? Чисто от души. Валлоҳ, ягон реклама неста. Просто ай саҳара мо гаштестем. Инами я намуди чиркин шидагим ки это пиздец. Инами магазин Ашанда, номат Шерхан. Биён любой хел телефон. Де биё ман худам уй мекунам. Дарададан, дарададан. Иҷа бояд таҷриз музыка девона мора. Дарададан, дарададан, дарададан. Ира я намуде бикшо ки мисол бо оянда Дар умрам, дар умрам якум бор уй кардастам. Дар умр, да? Ҳозира ман просто уй кунам ва ва братан, танго та бигирем аввалан ша. Ё, ай куҷо гирифтӣ? Як қарсак шава, бачако, қарсак шава. Ҳама каза қарсак, як қарсак. Қарсак. Оча шава мара. Чанд сум шиди ҳозир? И братан, 6900. То 6900 7000 додӣ, ман тра 100 сомон метам. Тамом. Короче, ира дальше уй намекунем. Фаҳмиди, уй намекунем, арӯсу мекунам. В общем, чӣ хеле ки гуфтам, бародар Шерханчик, ҳазор Раҳмат, раҳмат. братан, хуш Ёка, омадӣ, ака. я намуди занятым би даже кофе-та нахӯрдам. Обслуживание на высшем уровне. Омадем, танга кати, телефон харидем. Плюс подарка. Танго Намедон скидка кард мо, я намуди мо сармо да ҳамин чиз биди, главное айму бигирад. Э, ой, танго та мо магарам бирем бо гуфтан дар бораи Газель, газельчико да. В общем, инами буд видеои мо. Ҳазор раҳмат, катима будем. Подписаться кунед канали ма да саломат бошед. Чанд чанд. Канали моро фаромӯш кардем, бача. Морам канал дорем, канали вая bobishop.tj кунед, Шерхан Плаза. Ина гуфтум ном. Подписаться кунед. Канал чӣ канал? Ай. Инстаграм? Братан, шуд кардест, тамом. Не, Инстаграм доред? Не, мо канал дорем, братан. Чӣ? Ютуб да дорем. Ютуб да доред? О, Шерхан Плаз ном дорем. Агар ютуб да бошӣ, братан, ту ма ҳамун че. Оз тавана чанд сум сдача метӣ? 100 сомон. 100 сомон. 100 сомон тра. 100 сомон. Ма пеш ай худам гуфтум реклама, оста нагудагӣ кардасти, бо ссылкама мон гуфтасти. 100 сум дига сдача ти, братан, мемонам. Барои Ози ту мара 100 сум метӣ, правильно? 300 сум сдача метӣ, ссылкаи канал там. Ё, хе мекунем, ман тра хубиш сдача да, фаҳмиди, я ламинати соз мекунам да. Не, ты ламината всё равно гуфтӣ, всё равно Э, ламината. Чхола нагуфта будем, чхола нагуфта будем. Чехола нагуфта. Қайматида шишаву чехолша подарка метим. Мешава? Чхола гуфтӣ, ты и так гуфтӣ. Ма дост бояд 100 сум сдача ти, правильно? Ма ссылкаи канал там мемонам, 200 сум бо мегирам. Ҳо боша, ҳо не боша, намемонам ссылката. Хай, братан, дар кор нестай, майла, та агар мара Те бизнесмен набуда, бизнесмен барои набуда. 100 сом. Не ки ай хотире ки и чӣ кард, визитка кард, ссылкаи каналаш дар описание мешавад. Вале давай, барои короче. реклама тра пул бикунӣ, бача. Ту бизнесмен набуда. Чӣ ҷамбаст, ҷамбаст, ҷамбаст. Раҳмат.